боз ҳам ассалому алайкум дӯстони азиз, идома медиҳем ба ҳал кардани масъалаҳои маркази миллии тестӣ. Шогирдони мо то масъалаи 8 ҳал карда буданд аллакай. Мо масъалаҳои аз 9 болоро дида мебароем. Масъалаи 9. зарфи ҳаҷмаш 10 литр бо об пур карда шудааст. массаи обро дар зарф ёбед. зичи об 1000 кг тақсими метри кубик. ҷавобро бо килограмм нависед. яъне зарфи ҳаҷмаш В баробар аст ба 10 литр. зичи об бошад 1000 килограмм тақсими метри кубик. мо бояд массаи ана ҳамин обро ёбем. ҳал. албатта ки барои ҳал кардани ин масъала аз формулаи зичи истифода мебарем. ро баробари м тақсими В. ва аз инҷо мо бояд массаро м-ро ёбем. ба мисли формулаи суръат, яъне дар формулаи суръат мо доштем V баробари S тақсими T. агар мо S-ро ёбем, V зарби T мешавад. яъне агар номаълуми мо дар суръат бошад, дар боло бошад, ҳар дуи дигар бузургиҳо зарб мешаванд. дар инҷо ҳам вақте мо M-ро меёбем, ҳар дуи ин бузургиҳо, яъне ро ва V, яъне зичи ва ҳаҷм бояд зарб шаванд. аммо бояд як чизро қайд намоем, ки воҳиди зичи ин килограмм тақсими метри кубӣ аст. дар инҷо бинед килограмм тақсими литр неву килограмм тақсими метри кубӣ. барои ҳамин мо бояд литрро ба метри кубӣ гардонем. мо медонем ки 1 метри кубӣ ин баробар аст ба 1000 литр. яъне 1 литр ин 1001 ҳиссаи метри кубӣ мебошад. яъне 1 литр ин 1 метри кубӣ тақсими 1000. пас барои он ки мо литрро ба метри кубӣ гардонем, бояд рақамро ба 1000 тақсим кунем. 10 литрро, яъне мо 10 литрро бояд ба метри кубӣ гардонем. 10 литр ин мешавад ки 10 зарби 1 литр. 1 литри мо ин 1 тақсими 1000. 1 тақсими 1000 метри кубӣ. яъне 10 литри мо ин мешавад ки дар инҷо 10 ба 10 ихтисор мешаванд. мемонад 1 тақсими 100 метри кубӣ. яъне азбас ки 1 литри мо 1 тақсими 1000 метри кубӣ аст, 10 литри мо ин мешавад ки 10 зарби 1 тақсими 1000 ё ки 1 тақсими 100 метри кубӣ. яъне 0,101 метри кубӣ мешавад 10 литр. ва дар ин формула мегузорем, яъне қиматҳои ададиро мегузорем. m баробари ро зарби v. дар инҷо қиматҳои ададиро мегузорем. m баробари рои мо 1000 аст. 1000 килограмм тақсими метри кубӣ зарби v мо, ҳаҷми мо ба метри кубӣ баргардондем. ин мешавад 1 тақсими 100 метри кубӣ. метри кубӣ бо метри кубӣ ихтисор мешаванд. дар инҷо 100 бо 100 1000 ихтисор мешаванд ва 10 1000 мемонанд. яъне 10 аз воҳидҳо килограмм монд. 10 килограмм. яъне 10 литр об ин 10 килограмм мешудааст. яъне танҳо барои об, азбаски зичи об 1000 аст ва 1 литр ин 1 тақсими 1000 метри кубӣ аст, пас танҳо барои об 1 литр ин 1 килограмм мешавад. 1 литри об ин 1 килограмм мешавад. яъне литр ин ҳаҷм аст. бояд мо ин ҳаҷмро бо масса омехта насозем. яъне танҳо барои об 1 литраш ба 1 килограмм, массаи 1 литр об 1 килограмм мебошад. барои дигар моеъҳо ин дуруст намегирад. яъне 1 литр бензин 1 килограмм намешавад. 1 литр шир 1 килограмм намешавад. дигар хел мешавад. аммо барои об чунин дуруст мегирад ки 1 литри он 1 килограмм, пас мо гуфтам 10 литри он 10 килограмм мешавад, ки чӣ тавре ки дидед мо инро аллакай исбот кардем. масъалаи 10-ро мебинем. ин масъалаҳо албатта масъалаҳои пӯшида ҳастанд. дар зарф асали массааш 675 килограмм мавҷуд аст. дар инҷо додаҳоро тартиб медиҳем. масса 675 килограмм ва ҳаҷми асал чӣ қадар аст? зичи асалро 1350 килограмм тақсими метри кубӣ қабул кунем. зичи асал 1350 килограмм тақсими метри кубӣ. мо бояд ҳаҷмро ёбем. боз ҳам аз формулаи зичи истифода мебарем. яъне тартиби ҳал кардани масъаларо риоя кардан ин хуб аст ва эҳтимолияти хато кардан дар ҳалли масъала камтар мешавад. яъне тартиб чӣ гуна аст? мо аввал шарти кӯтоҳи масъала, яъне додаҳоро тартиб медиҳем, чӣ ба мо маълум аст, чиро ёфтан лозим. ва баъд формулаи асосие ки аз ҳамин мавзӯъ барои ҳал кардани ана ҳамин масъала лозим аст, мо онро менависем саросима нашуда. яъне формулаи асосие ки дар ин масъала истифода бурда мешавад, ин формулаи зичи мебошад.
فقط می‌نویسیم اون فرم رو. بعد می‌بینیم که از این فرم به ما چی نامعلوم است. می‌بینیم که برای مسئله ما از این فرم حجم نامعلوم است. برای مسئله نهم در این فرم مثلا نامعلوم بود. بعد انا همون نامعلوم رو به خطا یافتن لازم است. یعنی از اینجا ما باید حجم رو یابیم و اگر ما ندونیم انیق ندونیم که چطور حجم رو یافتن ممکن است، ما میتوانیم از فرمولهایی که به انا همین فرمولا مانند است، یعنی به مثل این فرمولای سرعت و برابر اس تقسیم ت، به همین این فرمولا رو مانند میکنیم. در اینجا ما ت رو میافتیم اس تقسیم و میشد. در اینجا هم پس همین خیلی میشود ام تقسیم رو، یعنی وقتی که نامعلوم در پایان است هر دو اینها جای عوض میکنند، یعنی و برابر است به ام تقسیم رو. این فرمولای کاری ما میشود، یعنی در این فرمولا ما باید قیمت های عددی رو گذاشته حاصل کنیم. اما در اینجا سوال رو ببینید که میگوید جواب رو با لیتر نویسید. پس ما حالا سراسیمه نمیشویم، چون که در اینجا واحدهای ما رو ببینید که کیلوگرم و متر کوبی هستند. یعنی ما وقتی حجم رو میابیم با انا همین داده ها، با انا همین رقم ها، جواب حجم ما با متر کوبی میبراید. و برابر است به مسای ما 675 کیلوگرم تقسیم زیچی ما 1350 کیلوگرم تقسیم متر کوبی. متر کوبی در اینجا دوم بار تقسیم شده است، یعنی در مخرج باز تقسیم شده است. پس آن به صورت می رود و بالا می رود، کیلوگرم ها باشند اختصار می شوند. 675 تقسیم 1350 این می توانیم 675 رو به بینید که دمی 675 این نصفی 13 و نیم است. 675 نصفی 13 و 18 5 است. پس اگر آن رو تقسیم کنیم میشد 0 از 100 0 از 1000 1 ویرگول 2 ویرگول 1 0 دیگر، یعنی 3 تا قرض میدیم 6750 تقسیم 1350 5 میشود. ما 3 تا 0 دیگر قرض دادیم، پس 0 از 1000 5 متر کوبی. و چطوره که در اینجا ما نوشتیم 1 متر کوبی برابر است به 1000 لیتر. پس متر کوبی رو به لیتر گرداندن، هنگام گرداندن متر کوبی به لیتر ما باید به 1000 ضرب کنیم من همین رقم رو. پس حجم ما میشود که 0 از 1000 5 ضرب 1000 این میشود 5 لیتر. این بود جواب مسئله 10. مسئله 11 رو میبینیم. بچه ماسش 30 کیلوگرم از زورق آرامی ماسش 60 کیلوگرم. ماسه پسرک M1 برابر 30 کیلوگرم. ماسه زورق آرام است M2 برابر 60 کیلوگرم. بچه از زورق به طرف ساحل میجهد با سرعت 2 متر تقسیم ثانیه. در اینجا بسیاری ها نوآموزان خطا میکنند، در اینجا V2 یا V1 نوشتنشون رو نمیدونند. ما باید ببینیم که این سرعت چی است، سرعت کی است. سرعتی به پسرک است و پسرک رو ما با M1 اشاره کردیم مساحش رو و موافقاً باید سرعتش رو هم با V1 اشاره کنیم. در اینجا اگر ما این رو V2 گذاریم مسئله خطا میشه، یعنی این سرعت پسرک است. از بس که مساحت پسرک رو با M1 اشاره کردیم پس سرعتش رو با V1 اشاره میکنیم که این برابر است با 2 متر تقسیم ثانیه. و در نتیجه جهش پسرک به سمت مقابل زورق سرعت میگیرد. سرعت زورق موافقاً V2 اشاره کرده میشد، با V2 اشاره کرده میشود و ما باید همین سرعت رو یابیم، سرعتی که زورق به سمت مقابل میگیرد. یعنی اینجا اگر ما زورق رو تصویر کنیم و در اینجا پسرک و طرف ساحل جهد و اون سرعت V1 مساحش M1 مساحت زورق M2 و زورق به این طرف با سرعت V2 یعنی با سرعت V2 سمتش مقابل سرعت میگیرد. بله همین پسرک یعنی با پایش زورق رو به عقب تله داده خودش به پیش میجهد، یعنی زورق در اینجا تکیهگاه میشود. و در شرط مسئله گفته شده است که قوه مقاومت آب رو به نظر نگیرید و اینطوری درباره دیگر قوه ها هم سخن نمیرود. پس سیستم پسرک جمع زورق در اینجا سیستم سربست حساب میشود. در سیستم سربست چطوره که ما میدونیم موافق قانون بقای ایمپولس سوم الگبروی ایمپولس های سیستم چقدری که بود همون قدر باقی میموند. از بس که سوم ایمپولس سیستم باقی میموند، در اول ما میدونیم که ایمپولس سیستم با صفر برابر بود، زورق هم آرام بود، پسرک هم در بالای زورق آرام بود. پس در اول ایمپولس سیستم با صفر برابر بود و بعد سیستم یعنی در سیستم حرکت به وجود میاد.
писарбача ба он тараф меҷаҳад, заврақ ба ин тараф сурат мегирад, ки дар охир ҳам бояд импулси система ба сифр баробар шавад. Яъне дар аввал импулси система пеш аз ҷаҳиши писарак баробар бошад ба импулси система баъд аз ҷаҳиш. Яъне тағйирёбии импулс ба амал намеояд, чунки система сарбаст аст. 0 баробар аст ба импулси писарак P1 ҷамъи импулси заврақ P2. ва ин дар шакли векторӣ аст. Азбаски писарак ба он тараф, агар мо тири x ро ба он тараф равона созем, писарак ба самти тири x меҷаҳад, заврақ ба муқобили самти тири x суръат мегирад. пас импулси писарак ин мешавад m1 v1 минуси, мо дар инҷо плюс мегузорем, ҷамъ мегузорем, аммо азбаски худи v2 ба муқобили тири x аст, барои ҳамин ҷамъ ва тарҳро медиҳад. барои ҳамин m1 v1 тарҳи импулси заврақ m2 v2 баробари ана ҳамин 0. аз инҷо мо танҳо v2 ро бояд ёбем, суръати заврақро ёбем, ки бинед ки m1 v1 ана ҳамин тарҳи m2 v2 ба тарафи 0 мераванд, мусбат мешавад. пас мешавад m1 v1 баробари m2 v2. биёд ман инро нависам. ман дар инҷо менависам m1 v1 баробар аст ба m2 v2. яъне ана ҳамин минуси m2 v2 назди 0 рафт, минуси m2 v2 дар онҷо ҷамъ шид, 0 ҷамъи m2 v2 мешавад ки m2 v2. аз инҷо мо бояд v2 ро ёбем. ин мешавад ки чизе ки бо он зарб мешавад дар инҷо, яъне m2, он ба поён меравад. чизе ки бо v2 зарб мешавад ба поён меравад. инро аз ёдатон набароред. дар чунин муодилаҳо вақте ки мо ягон номаълумро меёбем, чизе ки бо ана ҳамон номаълуми мо зарб шуда истодааст, дар онҷо 1 бузургӣ аст, 2 бузургӣ аст, 3 бузургӣ аст, агар ҳамаи онҳо бо ин номаълум зарб шаванд, ҳамаи онҳо якҷоя ба поён мераванд ва он тарафи баробарӣ дар сурат меистад. яъне он тарафи баробарии мо ин m1 v1 аст. қиматҳои ададиро мегузорем. m1 мо 30, v1 мо 2, 30 зарби 2 60, 30 зарби 2 60 мешавад. воҳидҳои мо ҳама бо килограмм ва метр тақсими сония ҳастанд. барои ҳамин вақти мо v2 ро меёбем, воҳиди v2 ҳам метр тақсими сония ҳаст. яъне мо метавонем дар инҷо воҳидҳоро ҳам метавонем нанависем ва ба эътибор гирем, ки воҳиди суръати мо метр тақсими сония ҳосил мешавад. 30 зарби 2 тақсими m2 мон 60 килограмм. 60 ин мешавад 1 метр тақсими сония. инро албатта дар аввал ҳам ҳамин тавр мантиқан баҳо додан мумкин буд. яъне массаи писарак азбаски 2 маротиба аз массаи заврақ кам аст, барои ҳамин суръате ки заврақ мегирад дар натиҷаи таъсири писарак 2 маротиба бояд кам бошад. яъне бинед ки чӣ қадаре ки заврақ вазнинтар бошад, ҳамон қадар вай ба тарафи муқобил суръати камтар мегирад. ва агар заврақ дар инҷо киштии калон бошад, заврақ умуман аз ҷояш намеҷунбад. агар ки писарак ба он тараф бо суръати баланд ҳам ҳатто ҷаҳад, заврақи агар дар инҷо киштӣ бошад, аз ҷояш намеҷунбад, чунки массаи киштӣ зиёд аст. яъне дар инҷо баҳогузорӣ кардан мумкин буд, ки азбаски массаи киштӣ 2 баробар зиёд аст, суръати киштӣ 2 баробар кам мешавад. ин буд масъалаи 11. масъалаи 12 ҳам мисли ҳамин аст. аз заврақи ором истода бачаи массааш 30 килограмм бо суръати 2 метр тақсими сония ба соҳил меҷаҳад. аз заврақи ором истода, боз ҳам заврақ ором истода аст, бачаи массааш 30 килограмм бо суръати 2 метр тақсими сония. ин мисли ҳамон масъала аст. дар ин маврид заврақ бо суръати 1 метр тақсими сония ба самти муқобил ҳаракат мекунад. яъне ҳамин масъала айнан ҳамон масъалаи 11 буд. 11 бале. айнан ҳамон масъала аст, фақат дар инҷо мо бояд m2 ро ёбем. то ана ҳамин ҷо чизе ки ман дар инҷо фаҳмондам, то ана ҳамин ҷои муодилаи мо ин ҳамон масъала аст. яъне аз ин формула мо аллакай истифода бурда метавонем. m1 v1 баробари m2 v2. аз ин ҷо m2 ро ёбем, агар ин мешавад ки чизе ки боз мисли дар ин ҷо фаҳмондам, чизе ки бо m2 зарб мешавад ба поён меравад, яъне v2 поён меравад ва чизе ки дар он тараф баробарист дар боло меистад. m1 боз ҳамон хел 30 зарби 2 тақсими 2 тақсими 1. суръати заврақ дар масъалаи 12 ин 1 аст. 30 зарби 2 60 тақсими 1 60 ва боз чӣ тавре ки гуфтем воҳидҳои мо бо килограмм ва метр тақсими сония мебошад. пас массаи m2 мо ин 60 килограмм. ин масъалаи 12 буд. масъалаи 13 албатта хеле осон аст. мегӯяд ки писарбачаҳо бо қувваҳои F1 ва F2 ба расм нигаред борро кашида истодаанд. таҳти таъсири қувваҳои писарбачаҳо бор соҳиби чӣ қадар шитоб хоҳад шуд? соиш ва тарангии бандро ба эътибор нагиред. ҷавобро бо метри тақсими сония квадрат нависед. яъне мо бояд шитобро ёбем.
пеш аз он ки шитобро ёбем, дар расми мо писарбачаҳо мебинем ки ба бор бо ду қувваи ба як самт равона ва ба як нуқта гузошта шуда таъсир карда истодаанд. яъне ду қуввае ки ба як самт равона ҳастанд, F1 ва F2. F1 мо 100 ньютон мешавад, F2 200 ньютон дар расм дода шудааст. ва дар ин ҷо аввал қувваи натиҷавиро навистан лозим аст. яъне чӣ тавре ки мо медонем қонуни дуюми Ньютон F баробари m зарби a, дар он ҷо F ин қувваи натиҷавие ки ба ҷисм таъсир мекунад ҳамон қувва мебошад. яъне F1 ё F2 не қувваи натиҷавӣ. ва азбас ки қувваҳо ба як самт таъсир мекунанд, қувваи натиҷавии мо мешавад ки суммаи ҳар дуи ана ҳамин қувваҳо. яъне қувваи натиҷавӣ мешавад F1 ҷамъи F2 100 ҷамъи 200, ин мешавад 300 ньютон. ана ҳамин қувваи 300 ньютон сабаб мешавад ки бори массааш 30 килограмм ки дар расм массааш дода шудааст, ана ҳамин бори массааш 30 килограмм шитоб гирад. пас аз формаи қонуни дуюми Ньютон истифода мебарем F баробари m зарби a ва аз ин ҷо мо метавонем ки шитобро аз мо пурсидааст, шитобро ёбем ки боз чӣ тавре ки ҳозир ман дар ин масъалаи боло ба шумо фаҳмондам, вақте мо шитобро меёбем m бо шитоб зарб шуда истодааст, он поён меравад, m поён меравад, чизе ки дар он тараф буд дар боло меистад. аммо ин F на F1 аст на F2. ин F натиҷавӣ аст ки метавонад F1 ҷамъи F2 шавад, дар ҳолати муқобил гузоштани қувваҳо F1 талҳи F2 шавад, метавонанд ин қувваҳо перпендикуларро таҳти кунҷ гузошта шаванд, дилхоҳ намуд метавонад шавад, вале дар ин ҷо F ин қувваи натиҷавӣ мебошад. ва инчунин дар масъала қувваҳои соҳиш ва қувваи тарангиро гуфтааст, ба эътибор нагиред ва ин кори моро осон мекунад. F тақсими m, F мо аллакай мо қувваи натиҷавиро ёфтем 300 ньютон, тақсими массаи мо, массаи бор дар расм нишон дода шудааст 30 килограмм. 30 килограмм 300 ньютон тақсими 30 килограмм мешавад 10 метр тақсими сония квадрат. яъне бо ин қадар шитоби калон бор ҳаракат карда истода будааст. бор ҳаракат мегирад ки албатта ки ин масъала каме масъалаи ғайри аз ҳақиқат дур мебошад. яъне ки мо чӣ тавре ки дар расм мебинед, бор калон метобад ва ин борро бо чунин шитоб кашидан, ин шитоби афшозод баробар аст тақрибан, бо чунин шитоб кашидани бор ин қариб ки ғайримумкин аст. ин буд масъалаи 13.